Ёсуман Азизова мепиндорад чилҳунар на танҳо барои мард, ҳамчунин барои зан ҳам кам аст. Ин сокини 21-солаи Душанбе дар пайравӣ аз ин масъалаи тоҷикӣ бар изофаи ҳунарҳои занона тасмим дорад чанд касби мардонаро омӯзад. Бо ин ҳадаф ба маркази таълими калонсолони Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон омада ва зури бозуи худро дар ҳунарҳои то ин замон ба истилоҳ мардона озмоиш дорад. Рости гап, ман бисёр касбҳоро омӯхтам. Дузандагӣ, заргарӣ, қолинбофӣ ва ин касбам хостам барои худам омӯзам, чунки барои ҳар як инсон ин чиз зарур аст. Дар оянда мумкин ки ягон ҷои барои таъмири мошинҳо мекушоед, чунки ҳозир касб дигар мардонаву занона надорад, барои он ки бояд ҳам зан ҳам мард зиндагии худро пеш барад. Ёсуман ҳуҷҷати ронандагӣ ҳам дорад ва мегӯяд дар сурати соҳиби мошин шудан намехоҳад дар зарурат дар роҳ мунтазири устои мошин нишинад ва ё муҳтоҷи дасти мардонае шавад. ҳамин тасаввур ва ақида даҳҳо тан аз занону духтарони тоҷикро ба маркази таълими калонсолони Тоҷикистон овардааст, ки тахассусҳои мушкили ба истилоҳ мардонаро омӯзанд. теъдоде аз онҳо занҳоянд, ки шавҳарашон дар муҳоҷирати меҳнатианд ва ё дар хона эҳтиёҷ ба дасти мардона доранд. Сантехникро ҷиғ мезанӣ, намебиёяд, мунтазир мешавӣ. Барои ҳамон мехоҳам ки худам ёд гирам, ки то ки ақаллан дар хонам кори ҳамун сантехникӣ худамро худам кунам. афзоиши таваҷҷӯҳи занон ба омӯзиш ва аз бар кардани касбҳои мардона далели он аст, ки занҳо дар хонавода мехоҳанд баробари мардон дар буҷаи хонавода саҳм гузоранд. дар вақти як хӯрок пухтан мешавад ки вайрон мешавад ва дар он вақт устои мисол барқчиро файрод мекунем ба маблағи 40 сум 50 сум масалан мегирад ва мо метавонем ки 40 сум 50 сум ки дар устои барқ медиҳем дар ягон хароҷоти зиндагии дига масраф мекунем ва дар ҳолати зарурӣ мешавад ки як ҳамсоя мисол файрод мекунад дар ҳамин мушкили мисол барқӣ ва мо метавонем ки ба ягон ҳамсоя мисол ёрдам расонем. омӯзгорони маркази таълими калонсолони Тоҷикистон мегӯянд, аксари кули заноне ки ба ин марказ ҷиҳати омӯзиши тахассусҳои мардона муроҷиат мекунанд, дар зиндагӣ камбуди дасти мардонаро эҳсос карданд ва ё бовар доранд, ки дар ҷомеаи Тоҷикистон касбҳои мардона сердаромадтар ҳаст. ҳақиқатан имрӯз нишонаи он ки занҳо ҳам баробари мард шуданд, ҳуқуқшон баробар шуданд. занҳо имрӯз баромаданд аз хона баромаданд. дар тӯли 5 моҳи соли ҷорӣ ҳудуди 25 нафар занҳо барои омӯзиши касбҳои мардона ба маркази таълими калонсолони Тоҷикистон муроҷиат карданд. сар аз соли 2015 таваҷҷӯҳи занҳо барои омӯзиши махсусан тахассусҳои мардона ба якбора афзоиш ёфта ва дар курсҳои кӯтоҳмуддат даҳҳо тан зану духтарҳо инчунин касбҳоро омӯхтаанд. ман фикр мекунам ки яъне рӯ овардани занҳо ба ҳамин касбҳое ки барои мардҳо муҳим ҳастанд, ба фикри ман ин ҳамин тақозои замон аст, яъне пешравии ҷамъият, талабот ба ҳамин вай ки ниёз мешавад бигзор ҳамин занҳо ҳам ҳамин чизро аз худ кунанд. дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон занҳо маъмулан хонанишин ва муваззаф ба тарбияи фарзандон ҳастанд, аммо муҳоҷирати оммавии мардон ба хориҷи кишвар ҷиҳати дарёфти қути лоямуд масъулияти мардҳо дар хонаводаҳоро бар дӯши занҳо гузоштааст. хусусан дар деҳот занҳо корҳои вазнини мардонаро иҷро мекунанд ва замони мардҳо аз муҳоҷират бо пули кофӣ ба ватан бармегарданд, имкон аст ки занҳои онҳо аз масъулияти кори мардона раҳо шаванд.